ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. Айни ҳол мо дар Хитой қарор дорем, дар ҷойҳои мошин. Ин мошин Ion S, ҳозир як дақиқа бинем кадом модел, барои инҷо дар инҷо чанд S Plus, Ion S Plus, монитори калонаш. Нархҳояшро боз менависам, биёед як бор дарунашро нишон диҳем. На, дарҳояшро мекушоем. нигоҳ кунед дӯстон, нафарҳое ки ба Тоҷикистон гирифтанианд, мо ҳамеша рангҳои сафедашро бурда дар Қашғар мемонем ва нафарҳое ки барои такси гирифтанӣ ҳастанд ва то Кулма мо гузаронда метиҳем. Барои чӣ ранги сафед? Чунки барои таксиҳо асосан ранги сафед дар кор аст. Агар рангҳои дигарашро гиранд, баъд пурра дигар наклейка карданашон лозим меояд. Аз ин ҳисоб ҳаминро ба ҳисоб гирифтагӣ ҳастем. Оло боз монитори майдаашро ҳам нишон метиҳем, як бор салонашро нишон диҳад. Нархҳояшон он қадар қимат нестанд. Шумо метавонед аз Кулма омада бо ҳамин нархи ки дар рӯи экран навистагӣ ҳастем метавонед гиред. Акнун инаш бошад. Боз ба ин мошин мебиёем. Инаш монитори майда, нархаш аз монитори калонида каме арзонтар аст. Ина моло як бор мекушоем, дарунашро як ба шумо нишон медиҳем. Хай хулоса дӯстон, ин ҳамин мошин боз дар ин ҷо Ion оло нишон медиҳам. Ion U Plus ҳаст. Ду намуд мешавад 2025, 2026. Нафаре ки бо мошин сарукор доранд, аллакай медонам мо барои чи 2026 тестем. Як бор дохилашро ба шумо нишон медиҳем. Барои нафарҳое ки дар кор бошад метавонед муроҷиат кунед. Мо яъне як бор дигар таъкид мекунам, то Кулма ин мошинҳоро гузаронда медиҳем дар 7 рӯзи корӣ. Биёед камтарак дар бораи протсессаш ман ба шумо маълумот диҳам. Ҳама ин юридически мешавад, аз ҳисоби ки мо худамон дар Хитой ҳастем. Масалан шумо маблағро мо контракт карда медиҳем, меравед аз банк ба счёти ҳамин завод мегузаронед. Вақте ки счёт гузашт, мошинҳо дар Қашғар ҳамеша тайёр ҳастанд. Вақте ки тайёр шуд, баъдан мо эълон мекунем. Пас аз ин, яъне шумо дар 7 рӯзи корӣ мошинро метавонед ки аз Кулма, яъне территорияи Тоҷикистон омада гиред, баъдан мебаред, худатон растамошка, утилизатсия инҳояшро мекунед ва дар бораи бурдан ин чизҳояш боз мо пурратар ҳатман менависед ба рақамҳо, маълумот медиҳем. Хулоса барои нафарҳое ки боз дигар моделҳои мошин дар кор бошад, Mazda, нигоҳ кунед, ин багажашро як бор бинед. Багажашам чӣ хел, дар ин ҷо фақат як зарядник, полик мешавад, тамом. Барои нафарҳое ки дигар моделҳои мошинҳо BYD, Son Plus, Mazda электромобил ки ин бениҳоят ҳоло хуб рафта истодааст, боз моделҳое ки дар рӯи экран мебинед, ҳатман метавонед ки ин моделҳоро дар 7 рӯзи корӣ аз Тоҷикистон гиред.